салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 20 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Додгоҳи шаҳри Душанбе ҳукми ҳабси 2 моҳаи Ҷамолиддин Маҳмудов, узви раёсати олии ҳизби наҳзати исломӣ ва узви комиссиони марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистонро таздиқ кард. Ҷамолиддин Маҳмудовро дар ҳифзу нигаҳдории силоҳи ғайриқонунӣ айбдор мекунанд. худи ӯ танҳо қисме аз ин иттиҳомро эътироф карда гуфтааст, ки солҳои 90 бинобар ноором будани вазъият дар Душанбе дар солҳои фаъолияти комиссияи оташбас раҳбари вақти иттиҳоди мухолифини тоҷик Саид Абдуллоҳи Нурӣ барои амнияташ ба вай туфангча дода буд. Вай таъкид мекунад, ки ҳеҷ гоҳ аз ин силоҳ истифода накардааст. шӯрои сиёсии ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон иттиҳом ва боздошти узви баландпояашро дар остонаи интихоботи парлумонии 1 март ҳамчун як амали аз қабл тарҳрезишуда ва сиёсӣ маҳкум карда озодшавии Маҳмудовро тақозо кардааст. ба қавли донишмандони тоҷик, бекорӣ ва мушкилоти иқтисодиву иҷтимоии ҷавононро ба оғӯши гурӯҳҳои ифротии шабеҳи давлати исломӣ дар Сурияву Ироқ тела медиҳад. гурӯҳи давлати исломӣ, ки дар ҳайати он ҳамчунин шаҳрвандони Таҷикистон меҷанганд, иддао дорад, ки хилофати мусалмонони сунни мазҳабро бунёд мекунад. раиси маркази омӯзиши равандҳои муосир ва ояндабинӣ дар Академияи илмҳои Тоҷикистон дар ин мавзӯъ пажӯҳише анҷом додааст, ки онро мешавад аз нахустин таҳқиқоти донишмандони тоҷик дар ин мавзӯъ номид. пажӯҳиши корпораатсияи байналмилалии молӣ нишон додааст, ки 40% аҳолии Тоҷикистон ҳамаи даромади худро харҷ мекунанд ва танҳо нисфи аз онҳо дар фикри ҷамъоварии пасандоз ҳастанд. бо назардошти ин ҳама дар Тоҷикистон тарҳи нави амалӣ мешавад, ки барои баланд бардоштани сатҳи молии аҳолии Тоҷикистон равона шудааст. ин тарк барои боло бурдани донишҳои молӣ, фарҳанги ҷамъкунии пасандоз, истифодаи оқилонаи маблағ, гирифтани қарзҳои фоиданок ва истифодаи ин пулҳо дар тиҷорати хусусӣ кор хоҳад кард. дар Душанбе дар ҳузури хабарнигорон кормандони вазорати умури дохилаи Тоҷикистон 600 кило маводи мухаддирро ба оташ андохтанд. мақомот мегӯянд, ин ҳамон маводест, ки дар ҷараёни ошкоркунии ҷиноятҳои қочоқи маводи мухаддир дар давоми 2 соли гузашта кашфу мусодира шуда, омилони ин ҷиноятҳо дар додгоҳ ҳукм гирифтанд. наздики 600 килограммро аз маводҳои гуногун нашадор ташкил медиҳад ва вобаста ба 79 фармандаи ҷиноятие, ки бо ҳукми суд нисбати гумонбарони ин ҳукми суд татбиқ гардидааст, дар оташзон тариқи сӯзондан несту нобуд карда мешавад. сохторҳои вазорати умури дохила дар соли 2014 наздики 2 тонна маводи мухаддирро аз гардиши ғайриқонунӣ кашфу мусодира карданд. депортатсия аз Русия ва беқурбшавии рубли русӣ теъдоди асокинони деҳаи дарозии ноҳияи Ҳисорро водор кардааст дубора ба ҳунари бобоӣ рӯ оваранд. ба қавли Ниёзалӣ Назиров, сокини дарозӣ, атрофи деҳаи онҳо заминҳои бекорхобидаи зиёде ҳаст, ки дар онҳо бо трактор кор кардан имкон надорад. хай заминаи холӣ бисёре, хай одами меҳнат куна, хай зиндагиш пеш меро. Ниёзалӣ Назиров мегӯяд, кор дар ватан дар шароити сахти заминҳои душворгузар боз ҳам беҳтар аз сахтиҳои муҳоҷират аст. ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефонӣ ҳамроҳ муроҷиат кунед.